хел ба телефон анализ кунем дар барномаи TraderView. Нигоҳ кунем бародаро, барои анализ ба мо барномаи TraderView аввал дар кор мешавад. Также мо истифода мебарем криптобаблера, чӣ хеле ки мебинем, ва хариди фурӯшро мекунем дар биржаи Binance ва Bybit. Нигоҳ кунем, медонем барномаи TraderView ва чӣ мебинем дар дар поён аввал нигоҳ кунем. Котировки ҳастаи чизое ки мо аллакай добавить кардагем. Чӣ хеле метавонед дар добавить кунем монетое ки именно шумо анализ мекунед, кор мекунед, плюс намеҷахен чӣ монете ки дар шумо дар кора метавонед добавить кунед. Мо именно дар биржаи Binance Bybit добавить мекунем, барои ҳамонҷа кор мекунем. В общем добавить ки кардем, баъдан нигоҳ мекунем ҳама монетаҳо ҳастанд. Поён дар график ҳастай, график намеҷахем, именно графики монетаҳо. Баъдан обзор ҳастай, иҷада ҳамаи чизо ҳастай. Мисол криптовалюта ҳастай, чизе ки дар шумо дар кора, аксия, облигатсия, любой чи дар иҷа ҳастай, метавонед бинед. Также идея одамо дар иҷа анализои худшона мепартоянд, трейдерҳои бақувват, мисол любой одам метавонед ки также иҷа истифода барем барои анализотонда. В общем меню ҳастай. Менюш барои чие? Барои управлят кардани чизи худтон, саҳифаи худтон. Метавонед тёмник режимтона метавонед мисол в общем чӣ хел дидем, на метавонед ки истифода баред. В общем бисёр чизо ҳаст дар иҷа. Также мо ёравқа истифода мебарем дар кори се касои дар кора, метавонед номтон аҷ кунед чизе ки дар кора, в общем истифода баред. Так дар мо чӣ дар кор мешавад? Котировка дар вақте ки мо даромадем, просто болои любой монета меҷақем, мисол нигоҳ кунем биткоин да мегирем ва инами значоке ки ҳастай меҷақем барои калон кардани график. Вақте ки ҷақидем уже дар мо чӣ мебурем? Ҳамон монети дар коримон ва мо чӣ кор мекунем? Анализа сар мекунем дар монет. Нигоҳ кунем, барои анализ мо чӣ кор мекунем? Чӣ хеле ки мебинем дар поён дар мо ҳастай биткоин USDT дар иҷа вақте ки ҷақидем сӯи добавить кардагитона метавонед дил хоб монетона управлять кунем. Меҷақем дар болоиш то метавонем чилик моно намегирем. Вақте гирифтем дар мо автоматически сар метиҳем, всё биткоин намегирем. Ва нигоҳ кунед дар иҷа дар рости биткоин 1D навистаги, 1D анамида меҷақем таймфрейм вақт, яъне ки вақте ки дар кори мо интихоб мекунем. Мисол метавонем ҳафтаина бигирем, моҳа гирем. Аввал ай таймфреймҳои калон анализ карданда таймфреймҳои калон сар мекунем ва дар ин момент якрӯзада мондагим. Баъдан таймфреймҳои майда метавонед ки 1 соата, 2 соата то 4 соатара истифода баред. Вобастаи анализтона. В общем иҷа таймфрейм интихоб ки кардем. В общем мебинем уже таймфрейми дилхоҳ мона барои анализ. Ва дар бари нигоҳ кунед плюс ҳастай. Плюс намеҷақен дар иҷа инструментҳо ҳастай, индикаторҳо ҳастай, дига чизо. Ман индикатор русти истифода намебарам худам. Оповещение ҳастай. Мисол метавонед оповещение монед дилхоҳ нархи дар коритон да. Вақте ки ҳамон нарх омад, дар шумо сообщение меояд автоматически. Ба фикрам ки чизаш платне уже. Нигоҳ кунед, иҷада якчанд чизо ҳастай, метавонед поделиться кунед суратотона. Хай в общем метавонед скриншот кунед. Ям охир чизе чи нест. В общем нигоҳ кунед, иҷа қалам дар меҷақем болушда. Якчанд чизоро мебинем, якчанд инструментҳоро мебинем. Чизое ки ҳастай ман инро киштагим, магнита киштагим, избрани на график ҳамира мондагим, тамом. Дига чизое ки ҳастай метавонем ҳамхел настраивать кунем графикро. В общем линейка ҳастай барои чӣ дар кора, барои поён рафтан, боло рафтан. Нигоҳ кунем, вақте ки ҷақидам линейкада дилхоҳ ҷое ки дар мебарам чилик ва просто мемонам исус мекунам. Ман намегирам чиликам. Мисол вақте ки овардам мисол поён, намондам як бор болошда ҷақидам ва баъдан дин бор намеҷақидам, сар чиликам мемонам, меқапам чилика ай телефонам мегирам, мекашам, болош мебарам. Мисол ҷои дар кора нигоҳ мекунем ки биткоин 100% хистага. Мисоли ям нишон метиҳад вақтча. Мисол нерхи агар ки шумо нигоҳ кунед дар муддати чанд қадар вақти нозия бурид ки сар мекунем нишон метиҳад. В общем гирифтем линейкада ай ҷои минимальни точкатон мисол хоб мемонед, инҷа допустим минимальни точкаи биткоин ҷақидем я бор чилика боло бурдем то максималиш нишон метиҳад ки допустим чанд вақта. Мисол 201% нархи биткоин хистагия дар ин муддат ва вақтча нишон метиҳад 186 ки примерно. Мисол шумо метавонед ки тури али нуқтаомон иҷаи графика мода мешавад мекан. Барои қадар опшн метавонед линейкада истифода барем барои чен кардан. Ва дар иҷа чӣ бо дар кор дам вақте ки ҷақидем поён нигоҳ мекунем избрани чизое ки мо аллакай добавить кардагем барои часта истифода бурдан ина поён да лини трейн дар иҷа ҳар намуд хаторо мекашем горизонтальни кадомаш ки дар шумо бисёр истифода мебарем просто болошда меҷақем местем чикор мекунем добавить ва избрани мекунем пайдо мешавад дар инам иҷа часта истифода мебурдагиотон. Вақте ҳам добавить кардем мисол шумо меҷақем болошда мегирем дигар намекавем. Мисол мемонем чилика мемонем мебардорем чилика я бор мегирем меҷақем тамом аллакай чӣ мешавад? Мисол хати дар коримон як ҷойда дар кора мисол мо хатмона мекашем чӣ хеле ки дар кора истифодашем барем. Ина иҷада нигоҳ кунед я бор нишон метиҳам рангош алиш мекунед дар болои қалам меҷақем. Ина дилхоҳ ранги дар коритона мемонед. Ишда ғавса бурикш мекунед ранги д уруни 3 4 ва баъдан ҷа метавонед нақта монед метавонед штрихҳо бикунед чӣ хеле ки дар кора нақтон метавонед истифода барем ва иша ҷақидем удалид мешавад.
хоб нигоҳ кунед ҳама чиё ҳастанд чизе ки дар кора дабавид мекунед брунитон ями чизои ман анализ мекунам обшом уже дабавид кардаги метавонед ами чизоро дабавид кунед ҳама номушон навистагия метавонед пауза карда бинед в общем да анализ кардан мо чиро истифода мебарем якам алю чи ман анализ мекунам метавонад иҷа якчанд чизора боша якам деюм надорам просто по порядку мегӯм истифода мебарем фибоначчиро истифода мебарем волновой принципи эллиота истифода мебарем свечовой анализа истифода мебарем урвинора ва баъдан технический анализа ҳамин 5 намуд анализ қати мо анализ мекунем я тоқа технический анализ қати мо хулоса бароварда наметавонем бисёриҳо мегӯянд технический анализ кор намекунад хелхе хайҳо может шуморо мегӯям қад прав наки агар хушул кор карда битонӣ ҳамаш кор мекунад гап да анализ нест бачаҳо в общем любойш кати истифода бурда битонӣ хушул бифаҳмед кор мекунад метавонед ки шумо любой анализа истифода баред мо 5 намуд анализ кати истифода мебарем даже зиёдтар анализҳо ҳастанд ва шумо метавонед ки ёд бигирем чизо ҳамашон дар курс ҳастанд дар боби технический анализ в общем ҳамаи намуди анализҳо нишон додаган анализҳое ки дар ин момент гуфтам метавонед ки даромада бихонанаш в общем фибоначчи ҳаста фибоначчи хай баъзеҳо истифода мебаранд полностью нишон додагем чихе истифода мебаред также фибоначчи реҷа мо дабавид кардагем вақти ёфтемаш мегирем чихе мекашем мешава бо нишон метиҳем ай максимални точка мисол мондем то минималера меорем чилика мегирем я бор меҷиқемаш ва муайян мекунем ки урвинои поён омада ина дар дани момент дар биткоин агар ма ожида дорем ки нархи ҳамин урвин боло меравад не ки дар ҳолате ки нарх поён фурӯяд ягон хабари бад шава ман метавонам ки бинам то урвини мисол рӯи анализҳои ман то при плохом сценарии то $40,000 метавонад ки нархи биткоин фурӯяд в общем агар ки то инҷа рафт омад баъдан нарх боло меравад и возможност мешавад барои харидан лекин ман дар ин момент сценарий якам сценарие ки хати кабуди ки мебинем ҳамин қати интизор ҳастам ки нарх чӣ кор мекунад боло меравад иш деюм сценарияи ман дар биткоин ва мисол ман анализи фибоначчи ҳиждати ҳамо дар ин момент болоравиро дорам ва агар ки поёнам омад нархи $40,000 метавонем ки перестрайвид кунем яъне сценариомона $40,000 в общем нигоҳ кунем ки ман истифода бурдагим хати кабуди ки мебинем и волновой принципи эллиота мо ари волновой принципи эллиот муайян кардагем ки нархи биткоин то куҷоро меравад в общем ман волновой принципи эллиота кашидагим волновой принципи эллиот қати также фибоначчиро истифода бурдагим ари фибоначчи мо мебинем ки дар ин момент мо дар волнаи панҷума буд кардагем то сеюм волна буд шидаге ва мо дар волнаи чандам қарор дорем так я бори дига мо қарор дорем дар ин момент дар волнаи панҷум охирон волнае ки дар мо ҳаста дар ин як мо мемонем волнаи принципа и волнаи сеюм пуршидаги ва волнаи панҷума ва алӯ ҳамин анализи мо нархи биткоин метавонад ки то урвини $110,000-120,000 бихеза мо аллакай кашида мондагем хатуша ва и алӯи фоиз бигирем 100%, яъне ки нархи биткоин метавонад ки боло баравад дар ин момент қариб ки 100%, даже зиёд иҷа поёнтар гиремаш метавонад ки нархи биткоин боло баравад ва примерно дар муддати может ай 2-3 моҳ может дер ай 5-6 моҳ то 1 сола метавонад ки нархи биткоин то ҳамин урвина бияд баъдан чӣ кор мекунад нарх метавонад ки фурӯя поён биёяд в общем бо нигоҳ мекунем сценария то куҷора фуромад баромад метавонад ки нархи биткоин поён бияд тақрибан якма примерно мондастем то урвина может нафурӯяд в общем нигоҳ кардан дар кораи ситуатсияра может то ами урвинора баъдан биткоин чӣ кор кунад фурӯяд в общем иш якози чӣ несте ман просто нишон додастам чихе шумо метавонед анализ кунед бикашен в общем графикоро вақте ки ями хата дар писми мондед аҷои дар коритон мемонед дастона мемонед мебаред мисол мемонед мешава хато и барои чӣ истифода мешава барои урвинои мисол харидани мо мисол мо хата мемонем ҳамин нарх вақте ки ҳамин урвин даомад чӣ кор мекунем харид мекунем также метавонед любой хел истифода барен хаторо барои анализ карданатон истифода мекунед чӣ қади дар кори осон ай чӣ қади ки мебинед ягон қиндӣ надора секунҷо ҳама чио ҳастай хато қати мекашем также чизошам ҳастай также ин хали урвинорам ҳастай намо дабавид кардагем в общем метавонед ки чӣ кор кунед инами чиза в общем меҷиқен мемонен мекашем поён чилика ногирифта чилика мегирен як бор меҷиқен бо чилика мемонен ногирифта мекашем бо чӣ кор мекунем мемонем мисол туриш мекунем ба чендилмон мисол вақте ки параллелни канал дига чизое ки дамо дар кори нехеш мекунем бо мисол нишон додастам в общем хеле технический анализа истифода мебарем дига чизое ки ҳастай волновой принципи эллиот свечовой анализ ҳама ё дар курс ҳастай метавонем ки дар курс ёд бигирем ва уже ма подробно видео слишком дрози баъд мешава агар ки ҳамаша фаҳмонам метавонед ки хеле истифода барен анализ кардана ва чӣ кор кунед сделкаҳода бидроен таймфреймҳои калон қати анализ мекунем ва дар таймфреймҳои майда чӣ кор мекунем сделка медроем
امسال در این момент در بیتکوین در уровне هست که айлوی فیبоначчи сигнали болоравии обшум бе анализ карданам хемо метоним ҷо муайян кунем. Метавона ки нархи биткоин бихезад то примерно 60,000 доллара боло баробар ки дар уровни чия дар уровни фибоначчи ки ма просто хе гуфтастам обшум метавона ки анализ кунем метавона ки тафрина майда карда хушултар хубтар бо дақиқтар анализ кунем. Дар ин момент нархи биткоин мебинем 61,000 доллара и рӯзи 12 май обшум метавона ки нарх то гуфтем чихеле ки то уровни 120,000 доллара хеза биткоин. Дар ин момент вам шумо метавонед любой графикда анализ кунед. Ягон ҷои қиндиш нест мисол чизе ки дар кори допустим дар монети Solana шумо анализ мекунед, дар дига монетҳое ки шумо анализ мекунед, метавонед ки истифода барои чира анализро мо нигоҳ кунед ки аслан мо рои волновой принцип Эллиот анализ мекунем. Чихеле ки хати савзе ки мебинем волновой принцип Эллиот дар биткоин ҳам буд, дар ҳама ҷо буд. мо муайян карда будем поёнравии шафр омад ки и сценарий мо приёмад. Сценарий дим дараҷа ва уже метавонад ки нарх айнами ҳолати ҳастаи Solana-ро боло рава ва дар Solana мо болоравиро жда дорем то уровинои 500 доллара. Балакай ину сценариро кашидагим пешаки ва мо жда дорем болоравиро то уровини гуфтем ки 500 доллар ина ба волновой принцип Эллиот мо мекашмаш я бор метавонед ки бинен. В общем сценарий ма рӯи Solana ами сценарий в общем сценарий ваз намешава. В общем метавонад ки то примерно 500 доллара рава. И в общем метавонад ки намуди анализа шумо дар боби технический анализ ёд гиред. В общем также мо мемонемаш тақрибан уровини мо то уровини 470-500 доллара метавонад ки монети Solana бихеза. В общем рӯи анализо. Так что вақти шумо метия чӣ мешава метавонад ки ёд гирен анализ кунен. Немҷа ҳама инструментош ҳаста инструментое ки дар корияй в общем мебинед хитон меёвен мекашен ягон ҷои қиндиву ягон чӣ надорад. В общем намехе метавонед анализ кунен барои бештари гуфтан метавонед ки дар курс дар боби технический анализ ҳамаи намуди анализро ёд гирем ва бикашен дар чӣ дар телефон анализ кунед чӣ дар компютер. Дар компютер осонтаре барои новичокҳо ва асалан компютер дар хубтар метавонед бинед шумо чизои технический анализа фигураро биёвем мисол секунҷа дига чизе ки ҳаст мисол начиқали ки мо дар ин момент ёфтагем ина дар чӣ секунҷа ёфтагем шумо метавонед ки ҳамхе биёвен обшам дар компютер хубтар мебинен ва тасвир кунен муайян кунен уровини поёнравӣ болоравӣ ё ки дига чизора. В общем видео дароз нашава ягон саволотон боша метавонед ки дар комментарий нависен.